салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи сабабҳои сӯхтор дар мактаби миёнае дар Душанбе, парвандаи ҷиноии вакили қирғиз барои имзои санаде бо Тоҷикистон, ҳукми додгоҳе дар Русия барои бозпас гирифтани кӯдаки 5 сола аз дасти модари тоҷикаш, муносибати нисбатан гарми тоҷикистониҳо ба русиягиҳои фирорӣ ва хабарҳои дигарро дорем. мақомоти интизомии Душанбе гуфтанд сабаби оташ гирифтани як мактаби миёнаи пойтахт дастгоҳи сардкунии ҳаво ва ё кондитсионер будааст. Раёсати умури дохилӣ рӯзи 23 июн бо нашри баёнияи расмӣ хабар дод, ки барои таҳқиқи ҳодиса, ки шаби 22 июн дар мактаби миёнаи рақами 71 ба амал омад, комиссия таъсис дода шудааст. дар ин мактаби ноҳияи Шоҳмансур, ки садҳо нафар таҳсил мекунанд, сӯхтор 1500 метри мураббаъро фаро гирифтааст ва касе дар ин ҳодиса осеб надидааст. парлумони Қирғизистон иҷоза додааст яке аз вакилони мардумӣ барои имзои санаде дар бораи марз бо Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад. Вакилони мардумӣ рӯзи 22 июн дар як райдиҳӣ Адахон Мадумаровро аз ҳаққи масуният маҳрум карданд. раиси ҳизби Бутун Қирғизистон ва ё Қирғизистони воҳидро ба он муттаҳам мекунанд, ки соли 2009 як протоколе дар бораи марзро бо Тоҷикистон имзо кардааст, ки бар зиёни Қирғизистон мебошад. дар он замон Адахон Мадумаров дабири шӯрои амнияти миллии Қирғизистон буд. худи Мадумаров дар вокуниш ба мувофиқати парлумон барои ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашидани ӯ гуфт вакилон фармони бисёр сахте гирифтаанд. Адахон Мадумаров дар гузашта бо Қамчибек Тошев, раиси кумитаи амнияти миллии Қирғизистон, моҷароҳои лафзии сахте дошт. ҷонибеки Ҳикмат, намояндаи Тоҷикистон дар Созмони Милал, дигар бора ба зарурати эҷоди камарбанди амниятӣ дар хатти сарҳад бо Афғонистон даъват кард. ӯ рӯзи 20 июн дар ҷаласаи шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Нью-Йорк гуфт сохторҳои ҳифзи қонуни Тоҷикистон соли 2022 аз қочоқи 4,2 тонна маводи мухаддир аз Афғонистон пешгирӣ карданд. ҷонибеки Ҳикмат афзуд, афзоиши қочоқ зарурати эҷоди камарбанди амниятӣ дар хатти сарҳади Тоҷикистонро нишон медиҳад. дар суханронии дипломати тоҷик аз куштору боздоштҳои худсарона ва шиканҷаи намояндаҳои ҷабҳаи муқовимати миллӣ дар Панҷшер ва мақомоти собиқи ҳукумат изҳори нигаронӣ шуд. ҷонибеки Ҳикмат гуфт дар ҳоле ки толибон мегӯянд, ки дар хоки ин кишвар ҳеҷ як гурӯҳи хориҷии террористӣ вуҷуд надорад, Алқоидаву Ҳизбуттаҳрир ва ҳаракати исломии Туркистони Шарқӣ дар ин кишвар ҳузур доранд. фармондеҳони Украина гуфтанд, ки 13 мушаки болдорро, ки Русия барои зарба задан ба пойгоҳи низомии вилояти Хмелницкий партоб кард, дар фазо аз байн бурдааст. нирӯҳои ҳавоии Украина рӯзи 23 июн гуфтанд, ки мушакҳои болдорро ҳавопаймоҳои ҷангии Русия аз фазои баҳри Хазар сар додааст. дар баёния ҳамчунин омадааст, ки системаи дифои зидди мушакии Украина як паҳподи ҷосусии Русияро маҳв кардааст. Русия шаби гузашта ба чандин минтақаи Украина бо истифода аз мушак ва паҳпод ва ё дронҳо зарба зад. дар як пурсише роҷеъ ба назари сокинони ҷумҳуриҳои шӯравии собиқ ба кӯчидани шаҳрвандони Русия баъди оғози ҷанг дар Украина, сокинони Тоҷикистон назар ба дигар ҷумҳуриҳо муносибати нисбатан гарм ба муҳоҷирони русро баён карданд. натиҷаҳои пурсиши маркази назарсанҷии платформа ва ширкати Он-Ин дар 9 ҷумҳурии шӯравии собиқ имрӯз дар вебсайти РБК чоп шуд. дар ин пурсиш 55% мусоҳибон аз Тоҷикистон гуфтанд, ки ҳузури мутахассисони баландпоя, талабот ба хадамот, имкони ба дастовардани даромади бештар дар байни сокинон зиёд шуд. дар Ӯзбекистон 46% гуфтанд, ки аз омадани мутахассисони русиягӣ шоданд, вале
танҳо 23% гуфтанд ки ин чиз барои рушди фанновариҳои кишвар мусоидат мекунад. дар тоҷикистон сар аз моҳи август гирифтани пули нақд дар даст ва аз ҷумла супурдани он масалан ба нозири нерӯи барқ манъ мешавад. эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳурии тоҷикистон фармон додааст ки бисёри пардохтҳо андоз ҷарима ва ё пардохти боҷи давлатӣ бояд ғайри нақдӣ сурат гирад. ҳадаф аз он ба маҷрои қонун даровардани муомилот ва пешгирӣ аз сӯистифода ва ришвахорӣ дониста мешавад. то куҷо иҷрои ин қонун осон хоҳад буд? ҳамкорони мо дар душанбе дар ин бора як гузорише омода карданд ки дар барномаи таҳлиливу хабари ахбори озодӣ соати 19 ба вақти душанбе ва 18 ба вақти Москав ҳамроҳ мебинем. барои ҳамин бозгашт ба вебсайти моро фаромӯш накунед. додгоҳе дар Русия қарор кард ки тифли тоҷикӣ ба модари биологияш додашуда бояд ба оилае баргардад ки ӯро ба фарзандӣ хонда буд. даъвоҳои 8-моҳаи оилаи Бухашеевҳо аз вилояти Иркутск дар додгоҳи вилоятӣ ба фоидаи онҳо ҳал шуд. даъво барои Мария духтари 5-сола соли гузашта расонаӣ шуд. ин кӯдак моҳи октябри соли 2017 дар таваллудхонаи Иркутск таваллуд шудааст. Аноргул Ғайбуллоева, модари муҳоҷири ӯ аз Тоҷикистон, гуфт вақте кӯдак ба дунё омад, аз сабаби надоштани сабти иқомат ва пул натавонист кӯдакро бо худ барад. мақомоти Иркутск бидуни розигии ӯ кӯдакро ба як хонаводаи бӯратӣ ба фарзандхонӣ доданд. зани тоҷик ва шавҳари ӯ аз ҳамон сол барои бозгардони кӯдак аз роҳҳои қонунӣ талош доштанд. ва ҳоло қурби асъор барои имрӯз ҷумъа 23 июн бонки миллии тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро 130 сомонӣ, $1 амрикоиро 10 сомонию 91 дирам ва 1 евроро 11 сомонию 99 дирам таъин кардааст. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабари соат 4 соат баъд дар барномаи хабарию таҳлилии ахбори озодӣ вомехӯрем.